Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам ки ҳама ки шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Салом, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки мебинем бо ҳамроҳии шумо ман ва Сабрина. Дӯстони азиз, имрӯз пешаи влоги худмона сар кардан бо ман мехоҳам ки як бораки дигар маҳсулоти Фаберлика шумода тавсия битам. Барои оне ки ман дафъаи аввал кремоша бисёр ҳам тавсия додагӣ будам шумода. ҳақиқатан ҳам кремош бисёр ҳам нағзай. Духиёша тавсия додагӣ будам. Бисёр ҳам духиёш бӯи нағз дорам, бӯи стойкӣ дорам. Лекин имрӯз ман мехоҳам ки инами средствое барои мисол бытовая химия мегӯянд, барои дастшӯӣ, мисол барои поло, мисол кафел шуштана, мисол барои дига ва дига шумода тавсия битам. Барое ки ман наметавонам инро шумода тавсия надода. И чизҳои Фаберлик проблемаи мисол чандсолаи мара мисол амиҳо ҳал кардан. Дар ҳақиқатан ҳам духтари ман Сабрина айтаволад шидагиш ки аллергия дошта, чизи аллергия дошт, фақат ҳамиҷои дасташ мехӯридак, камтар сирх мешидак. Дору кремора мекардем, мешакидем, камтар гум мешид, бу пайдо мешидак. Ҳайрон мешидама 25 продуктада мо чӣ споридем, анализ споридем, ҳамаша нағз биромад. Баъд гуфтам ки мумкин хеле бытовая химия да боша. Хеле порошокам хеле чизода. Продуктода ма вообще надорам аллергия. Айрон шидем. Баъд чӣ кардем? Баъд бытовая хеле химия фақат мо детскиша мехардем, истифода мебурдем, порошок, средства для посуды, ҳамаша бигем чизои детски мехардем ки ва ё аки хеле химикаташ нестай да гуфта. Лекин амудани бу пайдо мешидак. Баъд ман сар кардам вақте ки дар бораи Фаберлик ман сар кардам мисол гап задан, авам тавсия додана. Баъд ман гуфтам ки биё кум хеле як бор чӣ кунем, амиёра истифода барем, чӣ хел мешавад. Рости гап мо вақте ки сар кардем амиёра, духтара аллергияш тамом шуд, дигар надора аллергия, ягон дастш ягон чӣ намебирояд, намехӯра. Бисёр ҳамо хирсан шудем. Барои ҳамин ман боз заказ кардам Таманоҷон да, хоҳарам да инами қачиз як коробка пур кардагӣ ман дароӣ кард. Ҳамаш ҳаст дариҷа ина для мытья посуды бигем. Антиаллергия, не? Ҳамаш барои ҳамин кӯдакое ки мисол аллергия дошта бошанд, мисол худтон агар аллергия дошта бошед, ҳам хеле бытовая химия да, метавонед ки ҳам хеле маҳсулоти Фаберлик истифода барем. Даже инами чиш мыло для кухни ном дора. Барои шустан продуктов. Даже барои шустани продуктов мешавад. Мисол барои шустани посудҳои кӯдако бисёр ҳам нағзай. Гипоаллергения бисёр ҳам хубай. Ҳамаи ами средствои нағзан. Агар ина шумо нибохоҳем ки мисол заказ кунен, рақамҳои телефони Таманоро бо як бор дига ман мемонам дар болои видео, метавонем ки телефон кунен, заказ кунен. Агар бо новое ки бо мехоҳем ки мисол зебо бошен, худтона дӯст медорем, метавонед ай косметикаҳош истифода барен. Ами средствош, ами бытовая химия мада бисёр ҳам маъқул шудан ки проблемаи чандсолаи моро ё ҳал кардан. Духтари ман дига аллергияш набум шидест, мо бисёр ҳам хирсандем, барое ки ай таваллуд шидагиш ки фақат ами хеле бытовая химия да аллергия дошта, мо проблемамона ёфтем, ҳал кардем, мо дига иҷавуса фақат ами чизои Фаберлика заказ мекунем. Ина шумои дӯстони азиз, боз ҳам такрор мекунам, рақамҳои телефони хоҳарам Таманоҷон ама дар рӯи видео мемонам. Занг бизанен, заказ кунен чизҳое ки шумо да мисол дар корай, барои хона, барои кӯдакотон, барои тозагии хона. Барои хидмат чӣ заказ кардам? Моам камтар ҷингилан, барои мека моам дрозан, чӣ густоян. Мои Сабрина ғавси хеле камтари хеле ҷингилаакан, шонакунишон қинай. Шонакунишон бисёр қинай. Барои мека ма очама гуфтам биё заказ кунем итари. Спрей для лёгкого расчесывания волос. Инам тари мешапӣ, баъд шона мекунӣ, хушрӯ шона мешаванд, баъд буш бо бисёр хушрӯай. Инам тари заказ кунем, инам тари дӯстони азиз. Барои кӯдакотонам. Хоҳарони меҳрубон, дугонаҳои азиз, касоне ки мехоҳем ки дар хона нишаста боз дар Фаберлик кор бидроен, як бор дига такрор мекунам. Марҳамат, рақамҳои телефони хоҳарак мама дар болои экран мемонам. Занг бизанед, маслиҳат кунед, дар Фаберлик кор да бидроен. Маоши нағзам хеле маҳсулотҳои босифата бо нархи арзону бо скидкаи баланд ба даст биёрен. Ҳозир мо қати Сабрина телефона мегирем, ай пеш ҳар кадомша отдельно снимат мекунем. Касоне ки мехоҳен заказ кардан, метавонед скриншот кунед, Таманоҷонда занг бизанед, ай маҳсулоти Фаберлик заказ кунед, дар Фаберлик кор да бидроен.
дӯстони азиз, бо ина як бори дига ай наздик нишон додистем чизои Фаберлика. Инаи барои поло чи деворора шуштан бисёр ҳам нағзай. Касоне ки мехоҳен заказ кардан метавонен ки дарав скриншот кунен. Иш боша барои пасудора шуштан. Як хелам хел средствои барои пасудора шуштан пӯсти даста хушк мекунанд, қоқ мекунанд. Ай боша наоборот ранги крембурӣ пӯсти дасти одама чӣ мекунад? Нежнӣ мекунад. Увлажняд мекунад. Иш боша барои духовка, барои плитара шустан, барои ҳамхеле чизои вақте ки газ ҳамхеле чизора барои кухня. Барои поверхности, инаиш барои чи кафел ҳамхеле чизора шустан. Хеле развод намемона дар кафело. И боша дӯстони азиз чи ай освежитель воздуха. Буш бисёр ҳам яхкия, бисёр ҳам хушрӯай. Зимние ягоды. Як сутка буш места. Инами саҳар агар ки шапиден, то саҳари дигара буш места як сутка. И боша дӯстони азиз, ана мылое ки гуфтем, собуни жидкое ки ҳатто мевагиву чиёра сабзавотора мешавад ки ами қати бишӯен. Мисол одаме ки аллергия дошта бошен дар дастотон, наоборот чӣ мекуна? Фоида мекуна. Аллергия мегзара. Косаву табақи кӯдакорани метавонен ки ба ами бишӯен. Ина мехоҳад дӯстони азиз анаи кремош бошанд барои пӯсти рӯра чӣ кардан, мисол ҷавон кардан. И чи ай ночной кремай. Чӣ ном дора? Блум? Да, Блум. Иш боша, Сабрина нишон те. И боша барои восстановление кожи ай. Кожаи Какие чи запахи асал? Рӯ. Кремош бисёр ҳам нағзай. Кремош дар бораи кремош ман гуфтагӣ будам. Ама гап надорам кремошда. Инами восстанавливающий, инами чи омолаживающий инамтари. Бонуое ки хтона ҳурмат мекунед, хтона дӯст медоред, марҳамат, ай кремои Фаберлик, ай косметикои Фаберлик заказ кунед. Инаи боша духи. Феста де Вита. Бисёр ҳам духиёш нағзан. Мо полностью ами чи дагзаштагием ози Фаберлик дагзаштагием, даже инами ҳатто чимон? Зубная паста отбеливающая. Ой, ами чи ай? Бисёр хушрӯ отбеливать мекунад дандонора. Бисёр хушрӯ от кариеса инамтари дӯстони азиз. Бо инамтари зубная щётка. Зубная щётка специальный, щетинкош итари силиконовиян инамтари. Бисёр ҳам мулоимакана. Мулоимакан чи дёснора намехӯрошанд. Повреждат намекунанд. Дӯстони азиз, баъд нархошу ҳам қимат нестанд, бисёр ҳам арзонанд. Ами 90 сум саркардагӣ, мисол то 120 сум ам хеле қати скидкаш қати боша, бо арзонтар мешавад. Инамтари бо итари помада заказ кардем, помада бисёр хушрӯй. Инамтари Помадаша нишон те, чӣ хел фасоная? Помадаш инамтари фасонай. Инамтари ӯ мешава, маҳкам мешава худаш. Цвет чӣ нишон дад? Чӣ хеле? Цвет ина цветаш, инамтари. Цветаш нехушрӯй, нежняка, я? О, нежняка, хушрӯакай. Инамтари дӯстони азиз, бо мода пробникро кардем, мо заказ кардем. Пробник, инамтари пробникора нишон будем? Инамтари пробник духи Рената. Духи Рената бисёр ҳам буш хушрӯ буда, я Сабрин? Духи Рената. Бисёр ҳам бӯи хушрӯ дора. Бо интари духи Валентин Юдашкин. И барои мардо. Инамтари дӯстони азиз. Ина мехоҳад дӯстони азиз, бонуони меҳрубон, дугонаҳои азиз, метавонен ки ай маҳсулоти Фаберлик истифода барен. Хонаотон доим тоза боша, озода боша. Мо занҳо бисёри вақте худмон дар кухня мегзаронем, барои ҳамин бояд ки ҷои кори мо ҳамеша тозаву озода боша. Ва бонуоне ки худтона бо дӯст медорен, бо як бори дига мегӯм, ҳурмат мекунед, марҳамат, ай косметикои Фаберлик ҳам истифода барен, ҳамеша зебо бошен. Рақамҳои телефони таманоро ма дар болои видео мемонам, занг бизанен. Фаберликда метавонед ки кор бидроен, ҳамхеле маҳсулотора ба нархи арзон бо скидкаи баланд ба даст биёрен ва маоши нағза ҳам ба даст биёрем. Дӯстони азиз, марҳамат, влоги моро то бо охир тамошо кунед. Шуморо сюрприз интизорай. Сюрприз барои мика то охира
влоги мора тамошо кунен, лайк бумунен, обуна шавен, хай комментарий нагз бенависен, амара медунен. Бому пушен. Мархамат, бому бушен. Обисё комментарио да нависон дабден Сабрина чи суруд бухон точки ба гитара мангуфтумалиш дустони азиз. Хоишка дабдан, о мангуфтумалиш дустони азиз. Ми видеода ма ба гитар суруд мехонам инамиджада. Очам невидимка. Шиштай за кадром чи кантар подпевать мекна, группа поддержки, хай. Могу в тому, очам хай буши катима, чима, итари, ход могу накнем. Уверенно чувствую. Уверенно чувствую откнем. И нам тари дустони азиз. Гози, сурудма, механу. Все, поехали. Хиромон гаштаме ой басуя. Био ҷонам био эй орзуям. Гузорем лаб ба лаб ҳамҳо бароям. Биреза шаб ҳама зуд фот бароям. Шуда девонаи он чашми сиёҳат дили ман. Гашта афсонаи даврон ба вафоят дили ман. Миравам то ки ту ёди ту аз ёд бибарам. Гашта азору парешон ба ҳавоят дили ман. Гӯштаи тири нигоҳат ҳастам ман. Ташнаи рӯи чумоҳат ҳастам ман. Маро зулфи каҷа девона кардааст. Зихешу ошоно бегона кардааст. Зи фарёдам ба дод омад ҷавонӣ. Ба ҷонам дарди ишқат хона карда. Шуда девонаи он чашми сиёҳат дили ман. Гашта афсонаи даврон ба вафоят дили ман. Биравам то ки ту ёди ту аз ёд бибарам. Гаштаам зору парешон ба ҳавоят дили ман. Гӯштаи тири нигоҳат ҳастам ман. Ташнаи рӯи чумоҳат ҳастам ман. Гӯштаи тири нигоҳат ҳастам ман. Ташнаи рӯи чумоҳат ҳастам ман. Инам тари дустони азиз, комментариёда бинависен, маъқул шудай ёки маъқул нашудай. муҳокимаи сахт накунед. Сабрина бори якум ба забони тоҷикӣ гитара қати суруд хонда. Дустони азиз, бо як гапи дига. На 1 январ на канали мо яксола мешава. Барои мика мо мехоҳем чи то 9 январа канали мо 10,000 подписчик бигира. Барои мика бо як бор дига, бо чанд бор дига мегум, канали мо да обуна шавен, мо да амтари падарка кунен, дастгирӣ кунен. Мо шумо да видеои хушрӯ, шумо мо да дастгирӣ. Инам тари дустони азиз, бо мо бошен. Хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошен.